Amiga Schnapsack. Boridai, ja kada me poraga pom, ka isto dama ba pom. Da bitte bas nes master la bas. Tuye tüvül ilves nes, tuya cash odi. Medone ki, dık baya garden boy dodi. Morad bayak zadagyan jada. диққат агар шумо хоҳиши гузаштани границаро доред ва намедонед ба ки муроҷиат намоед ширкати акаи фирӯз дар хизмати шумост мошинҳои наву замонавӣ ронандаҳои бо таҷрибаи ин ширкат давоми 10 сол мешавад ки фаъолият карда истодааст ва инчунин агар шумо дар дохили Москав қарор дореду ва аз сабаби ҳуҷҷатҳои худсоз набудан танқисӣ мекашед барои вайрон будани ҳуҷҷатҳоятон аз хона баромада наметавонед ташвиш накашед онҳо ҳатман омада шуморо мегиранд ҳар рӯз мошинҳо аз метро Пражская ба роҳ мебароянд рақамҳои ширкат дар рӯи экран аз номи канали Rep Portal занг занед 500 рубл скидка карда мешавад Дарад ҳуяй, дартам бӯрки маҳкам агар дарад маҳкам бошам ма дарта телакам марамлу бойша басая мекамам фикрм ошава яъне ки не ҳама кас сақ ҳарсак мо андеграм нахондем папсак Amiga Schnapsack. рост мегӯяй миҷадай акаи шнапс ия кара метона бихона да бите бас Da bitte bas nes master la bas. Мо мехонем ки бачако да пайдо шава аваз. аваз пайдо мешавад амо касе зидди моай мегемиш чумо Чумо наёсини вмо нек имушоира чиста барои шумо барои шумо кадем ташкилӣ ҳама каса баъди соли нав хона биёен ид хона биёен мега идай и чизе мега бламада форидай боридай ия када мефорага пом ка истодама ба пом без ба под бо яке нағалти фавик шнапс aka роати ия кам ҳаст тай роати гуфти яка бачакои қитипити қитипити да нараки титипид мешай абача амиҷай бред пит рост мега ки дамиҷай ма як галаша нест мекунам ба задани миҷа ба задани миҷа тбк нест иҷа туи тивл илвес нест крест туи тивл илвес нест туи якай шодӣ медоне чи дик ба як гардин бой додӣ ма бой додим раунд зинда боше ҳама каса бачо салому алайкум бародаро бачаҳои оча ман як конкурси хидмат део нагзарондам ба ёрдами шумо бародаро ман деюмин конкурси хидмат сар додам ки ҳамагӣ 2600 та билет ва нархи билет 200 рубл бародаро шоҳҷоизааш инам ветройка соли 2000 бегарзи як та дигар роҳхат ба Дубай ва 50 та дигар конверти плей бародаро конвертои 10000 5000 3000 1000 рублай бахса 4 намуд конверта общ 50 та конверта ва касе ки бисёр билет мехара ҳамун шарт касе бисёр билет мехара $300 туҳфа барои билети бисёр харидан бародаро мошинча састаяниш бениҳоят хушрӯ аст мошинча бениҳоят зури баъдан мошинча пешна қисёнкаш мошинча идеални бадай карочи BMW тройка састаяни мош дида максимални састаяни ина бачаҳо тамошо кардем аз буполни абзориш мекунам бародаро мегум кунам 2600 та билет нархи билет ҳамагӣ 200 рубл 2600 та билет ай бародаро успех кунем бидроим бихарем конкурси аввал монада байни 3 ҳафта конкурси нолина да 3 ҳафта гузаронем бародаро максимални честни мегзара билето ҳамаш капсула мешава бародаро намепечонем ягон кор намекунем ҳама билето капсула мешава капсулада мепечонем билетора мепартоем бачаҳо бозӣ кунем бачаҳои оча мақсад касе билет харидане номери Сбербанк номери WhatsApp я номера да Сбербанк чека партоен да WhatsApp бинависонед номери душанбе сифирам да комментария подкрепит мекунам картаи корти миллӣ метавонед да уҷарам партоен дастгирияш шумо интизорум аст
مقصد بود چیت خاکایی چورتوتی فکراتو نبوگین کید مراد بایک زدگیان جاده اوه من خیالم بودی نه شنابس زور برام خیلی اول برابر میکردیم ممکن یکم جا میگرفتیم نه که هر دو دیم جا گرفتیم و هر دو زور مشاوره در سطح خیلی بالا شیخ تبریک میکنم تو уже به همین سطح آمدی در همین مشاوره